ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷа ва касабардори азиз хелен созен хубен саломатиотон хубай вақтотон хушай гӯш кинед ки дар имрӯзона мо дар чӣ рӯй кардаган ва чира гап мезанем. Мошин рӯй кардагӣ нестанде ки мотосиклҳои пачка рӯй кардаган истеҳсоли Корея мега замини арзон аст дар шаҳри Сор якадай шаҳр Душанбе замин дар кор штеке то чанд ма дар кораи дар видео гап мезанам. Хонаҳои замини сар мешавад ноҳияи Кушониён ва дигар ҷоҳо. Квартираҳои арзон астаи дар ноҳияи шаҳри Туз, квартира астаи дар ноҳияи Файзобод ва квартира астаи дар шаҳри Исфара ва шаҳри Ваҳдат. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи замини тайёрай 160,000 сомон ва як квартираи арзони дига аста 110,000 сомонияй. Бардури ғарибам шумо метавонед ки як квартирара 774,000 рублда бихарен. Ва дигар чизои арзон амрӯӣ кардаган видеои имрӯзаро ба қизиқ то охша тамошо кунем. Боварӣ дорам ки нархи навошон шумода маъқул мешава. Мисли ҳар вақте аддон лайкира бичқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. Ана ки меҳрим усуста. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزا پریوز که ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشه بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونه تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن نرخ با مصلحت بردرو ایروی کیلو زویسید میکنه شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مودا میفهمونه کمپانی که بختیار و بهرام بو کفالت و گارانتیاش بارتونه میبره به یگان تشویق دوستان عزیز نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین. سونی از یک مگذاریم با 1 میلیون امروزا بچه اچکی دور نوار سر میکنه با قزیق ویدیو را گوش کنیم بردوی عزیز. زمین افچه قرار داره در شهر سور دههای ارتباز ده 7 سوتیق زمینه 4 در خانه را فوندامنتوش ریختگی در نیامی فوندامنتو بردوی عزیز پر کردگی یک خانهش پدوال داره میگه. Овсвеч ҳасте уҷатор 100% гирди атрофи ҳамин заминда ҳамсояҳо зиндагӣ доранд хеле ки дастурат десен нархиш 110,000 сомонӣ мега. Касе харидор бошем бардури азиз бо савдо мешава. Ина бардури азиз се рақамош астаи дар рақамҳои Тоҷикистон номерои расияшда WhatsApp дора. Занг бизанем бардури азиз 110,000 сомон бихарен. 7 сотиқ замина 4 дар хона фундаменташ рехтагӣ. Пули урусӣ қати 774,000 рубл мешидай. бардури азиз ма ки мегзарем ба 2 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунен. квартираҳои фурӯшӣ қарор дорад дар маркази ноҳияи Файзобод кӯчаи Рудакӣ дом 9 этажа бардури азиз ай 2 этаж то 9 этажа квартираҳои фурӯшӣ доранд квадратошон 40 51 55 60 105 ҳам хеле квадрат бардури азиз ремонтошон коробка будай овсвеч мега ҳаст уҷатор 100% ана детски площадка парковка доштай қариби дом да ҳукумат почта налог мактаби 1 райкалон наздик будай бардури азиз маркази ноҳияи Файзобод дай ҷош беҳтаринай сентри Файзобод да хулоса нархи навош 110,000 сомон то 350,000 сомон ай нам хеле квартираи фурӯшӣ дора бардури азиз ай 2 этаж то 9 этажа нархошон 110,000 сомон то 350,000 сомон а маълумотша дар бар экран нависагиам касе мисол маълумоти бештара мехоҳад бигира занг бизанен. دوستان عزیز همه اعلان با دقت گوش کنین. якадай шаҳри Душанбе тарафи Нагорни бозори Фаровон Гулбута политехникум калхоз Лучоп Калелин ваданасоз 2 ё 3 сотиқ замин дар кораиша то 80-100,000 сомонира боша мехара сумаш тайёр бардури азиз. خیلی که گفتم بردوی عزیز همی جوهر مثلا همی شهر دوشنبه همی تریتوری که گفتم تو 80-100,000 سومون زمین میخره سومش تیاره کسی داشته باشین همی یکده زنگ بزنین. دوستانی عزیز مگذاریم با 4 میلیون امروزه لایک ها را فراموش نکنین و در کامنت را بنویسین که سعوداتیجه با پیش. دوستانی عزیز موتورسیکل های فروشی استحصال کره سالی برآمدش 2023 سوزشواریش بنزین موتورش 110 کوبه های در 100 کیلومتر بردروی عزیز 1 لیتر بنزین میخره کاروبکاش مکانیک уҷатор 100% 0 пробег
пачка бардури азиз истифода бурдагӣ нестай мега. Адрес ноҳияи 5 қарор доштай, нархи як донаш бардури азиз 7400 сомонӣ мега. агар харидор бошем бардури азиз занг бизанем бигем ки номеро канали Саудотиҷи гирифтам, шумода арзон мекна 7400 сомон арзон мекна бо пули урси қати 52000 рубл мешидай. дар чанд видеоро аҳамият додам, бисёри бардор мегӯянд ки аз ноҳияи Кушониён хонаи арзон бимон. Ина бардори аз хонаи десен қарордора дар ноҳияи Кушониён 3 сотиқ заминаи 3 дархона кардагӣ, ремонт кардагия дарни хонаҳоз бо суратҳои дарни хонара мебинед. ана соҳиби хона гуфтагия ки хона дар ноҳияи Кушониёнай ана ҷамоати Меҳнатобод. маълумоти бештара ба телефон мегирен. нархи навош бардори азизам 106000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мекна. пули урси қати ҳисоб китобш кардем 1,126,000 рубл мешидай. марҳамат бардори азиз, ана касе харидор бошен занг бизанед хонаи арзон аз ноҳияи Кушониён бихарен. бачаючам хия кофе тал хабзаки ба фикрам хобуд бурдисай. кофе набошад чӯи кабутам биза мешава шеринар. квартири десем бардори аз қарордора дар шаҳри Исфара тарафи Шуроб. се хонага квартира дар дим этаж қарордора. квадратш навистагӣ нест, хай занг мезанен квадрати аниқша мепарсен. ана бардори азиз, домои пешина квартира нав ремонт кардагия. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона ба тамоми чиза чораш фурӯхта мешавад. чизе ки мега ки ҳастай ҳамаш места. паддезошам бардори азиз тозаи хушруб дайне ки нархиш 160,000 сомон арзон мекна. пули урси қати 1,126,000 рубл мешидай. номерош номерои Тоҷикистонай, занг бизанед. бардоре ки ғарибӣ хоҳиш карден аз шаҳри Ваҳдат квартири арзон монда, бардори азиз марҳамат. аз куҷое ки хона замин квартиратон дар кор дар комментара бинависен. дар кор набоша просто бинависен ки бачаи ачкидор ба пеш немихад дастгирӣ кунен шерӯинар лайкам фаромӯш накунен. квартира десем бардори аз қарордора дар шаҳри Ваҳдат. як хонага квартира дар 8 этаж қарордора 40 квадратни метрай. райони Карасинка гуфтагиай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагия. соҳиби квартира маълумот додагия ки хонаи фурӯшӣ ҳамха маълумот додагия тамом. хулоса як хонага 8 этаж нархиш 220,000 сомон дар шаҳри Ваҳдат Карасинка дабдай. харидор бошен арзон мекна. пули урси қати 1,549,000 рубл мешидай. бачаоча громкости ҳамун телевизор тапастар ки мегзарем ба қизиқи видео. квартири десем бардори аз қарордора дар ноҳияи шаҳри Туз. духонага квартира дар дим этаж қарордора 52 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт кардагия. ҳисоби квартира маълумот додагия ки ғозо гирифтесай. маълумот додагия ки срош нафурӯхта мешавад. бо сабабе ки заруре мега барои он фурӯхтесем занг бизанен мега ватсапи соҳибхонара метам. харидорои аниқ занг бизанен мега ба соҳиби хона хитон маслиҳат кунен. нархиш 135,000 сомонӣ. 135,000 сомон бардори азиз арзон мешава. бовар ки пул мешид ҳози хидм мехаридимаш да. пули урси қати 950,000 рубл мешидай. дӯстони азиз, ба дамвори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз куҷое ки мотоцикли фурӯшӣ, аз куҷое ки замини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд. дастгирии шумо фақат ҳамун як дона лайки беплайо ва дар комментара бинависен ки Саудотиҷи ба пеш, ё бинависен ки бачаи ачкидор ҳамун ачкиёта прокат наметӣ. дӯстони азиз, аз куҷое ки замин хона квартиратон дар корай дар комментара бинависен. ман арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам. ва бардори азиз, як бор дига моҳи шарифи Рамазон муборак шававу хаста набошен. худованд чӣ орзуи ҳавасе неке дорен дар ҳамин моҳи бузург худованд амалӣ гарда. ва бардори азиз, дига гапам надорам. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва агар то охири видеоро тамошо карда бошен дар комментари рақами 5 звездара бинависен. хаяк.